ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва подписчикони ютуб канали мо арзон теҷики. Ҳама када шерои нар хуш омадед. Нафароне ки ба хотири яъне ки мошини арзон доромадагӣ бошед, марҳамат дӯстон, канали арзон теҷа дар хизмати шумо ҳастай. имрӯз числа 2 октябр мебошад. Марҳамат, навори мошинҳои Opel Astra ҷиҳоро барои шумо пешкаш мекунем. нафароне ки дӯстони азиз яъне ки айни ҳол меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем подписатсияро фаромӯш накунед. ва касоне ки мошинҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшӣ хулоса барои реклама кардани чизе ки дошта бошед, дӯстон дар ватсаи ман 911 32 43 44 қади роҳӣ кунед суръаташа ё ки видеоша маълумотҳои пурраш реклама карда иншоалло ки мошинаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед, навора бо диққат тамошо кунед. Ба ҳаматон тамошобиҳои фароғатро хоҳон ҳастем. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим ТЖ. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон. дӯстони азиз, инак мо аввалин эълонро шурӯъ мекунем, яъне ки Toyota Fielder аст ки соли баромадаш 2015 сол мебошад. мотора биёмия газда, 5 коробкааш автоматикаи сӯзишворӣ аст, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтага ки яъне ки вагония нав як мошин аз вагон омадагӣ, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад, коробкааш автоматик, хоб кондисионер кор мекунад. Ҳамаи навородаҳош дӯстони азиз дар ҳолати хубанд. мотор биёмия 5 камрасход қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи Филдера 133,000 сом мегӯяд. дӯстони азиз, боз камтарак савдо мешавад. дар рақамҳои охири номерош 41 қади ҳатман ваҳми рақам метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо марҳамат вазни ва ҳастай бо нархи дастрас рошнафурӯшӣ соли баромадаш 2006 сол мебошад. мотора биёмия газда 6 коробкааш механикаи сӯзишворӣ аст, бензини холе қади гаштагӣ яъне ки ҳаракат мекунад. мошин краскааш сабсафед, ҳолаташ хуб, кузоваш тоза ва қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Муъминобод. нархи вазни ва дӯстони азиз 37 мегӯяд, бо савдо мешавад. нафароне ки конкретне харидор бошад, иншоалло бо савдо мешавад. дар рақамҳои 246 55 55 ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак мо навори астраҷиро шурӯъ мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро фаромӯш накунед. астраҷи хачибегасай соли баромадаш 1999. мотора биёмия гӯшаш, коробкааш механикаи сӯзишворӣ аст, бензин плюс газ кор мекунад. краскааш хуб будааст, қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нарша 44,000 сом мегӯяд. 4 баллони 80% дошта будааст. марҳамат, кузоваш тоза, мотори коробка ходовой соз, нарша 44,000 сом мегӯяд, бо савдо мешавад. дар рақамҳои 783 08 01 00 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари астраҷиро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дуюмин астраҷиамон астраҷи седан аст. соли баромадаш 1999. мотора биёмия гӯшаш, коробкааш бошад механикаи сӯзишворӣ аст, газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 2 даҳаи пеш электропакет, салониш тоза, мошин гуфтага ки новзада 99 сол. ҳуҷҷат плюс утилизатсия кардагӣ та 1 сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархи астраҷира дӯстони азиз 49,000 сом мешавад. марҳамат, дар рақами 934 82 45 50 қади ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак мошини абатиён Opel Astra хачибег аст. соли баромадаш 2002. мотора биёмия гӯшаш, коробкааш бошад механикаи бензини холе қади ҳаракат мекунад.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, кондитсионер кор мекунад, мотор, коробка ходовой 100%, кузовуш тоза, 4 та баллони пачка, мошин бе ягон камбудӣ қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат матош гуфтаги дӯстони азиз соат бар ин кор мекунад. нархи мошина 58,000 сомон мега, боз камтари дига саводо мешавад. дар рақамҳои 918 15 55 22 қад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари астраҷиро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак шашумин эълони маромад нафароне ки мақсад астраҷи седан тоза гуфта будем. 2000 сол, мотор объем 1.6, коробкаш бошад механикаи, сӯзишвориаш бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардаги тайёр плюси дӯстони азиз боз тонировкам яъне ки дорад. خب از учет снимат кардаги номерош транзит, 4 та баллони пачка, кондитсионер кор мекунад бе ягон камбудӣ, мотор, коробка ходовой 100%, бензини холиқади гаштагӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 59500 мега. дар рақамҳои 927 00 35 84 қад муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо Арзон Теҷа метавонед салом расонед. дӯстони азиз, маромад боз як тои дигар ҳаста. астраҷи Хачибек соли баромадаш 2004, мотор объем 1.6, коробкаш механикаи, бензин плюс газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотори коробка ходовой 100%, 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардаги тонировка ҳам дорад. кондитсионер кор мекунад. 4 та баллони пачка. гуфтаге ки чашмёш умуман варид надоштааст. мошин пашти вагони ҳастай қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархша 82000 сомон мега ки боз камтараки дига саводо мешавад. 2004 сол бо нархи 82000 сомон фурохта мешавад. рақамҳои охириш 99 91 19 қади ҳатман ба ҳамин рақам метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак 8 эйлони моҳ марҳамат боз астраҷи Хачибек 2001 сол, мотор объем 1.6, коробкаш бошад механикаи, сӯзишвориаш бензин плюс газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. аз учет снимат кардаги номерош транзит қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 56000 сомон мега. 2001 сол. дар рақами 985 22 56 22 қади ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари астраҷиро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ҳоли бисёриҳо мақсад дар комментар менависанд ки ака насине чӣ бояд астраҷи карама ба наво нагирифтен. хоб дӯстони азиз, хоҳиш мекунам лайкҳоро фаромӯш накунед. иншоаллоҳ навори оянда кадом маркаи мошина боз лозимтон бошад, ҳамон маркаи мошина як навори хуб ва ҷадид бар шумо пешкаш мекунем. خب астраҷи Хачибек ҳастед дӯстони азиз. 1998 сол, мотор объем 1.6, коробкаш механикаи, краскаш сирх, газу бензин кор мекунад. қарор дорад дар Душанбе. нархша 45000 сомон мега. барои апашкое ки мақсад медурен моро тамошо мекунанд, яъне ки ина марҳамат барои апаву хоҳарон якто бо астраҷи яъне ки сурхшам ба навор гирифтем. 45000 сомон мега. боз камтарак саводо мешавад. маромад дар рақамҳои экранда ҳатман метавонед муроҷиат намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Opel Astra ҳаст. 2003 сол бо мотор 1.8 бахшиш. خب коробкаш механик, бензин холиқади ҳаракат мекунад. мошин краскаш кабуд, кузовуш тоза, мотори коробка ходовой соз қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. 4 та баллони пачка дорад. нархи мошина 60000 сомон мега. дӯстони азиз, боз камтарак саводо мешавад. маромад нафароне ки астраҷи тоза гуфтаги будем. 2003 сол. хоб 1.8 литр. нархша 60 мега. дар рақамҳои 807 61 22 22 қад муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо Арзон Теҷа метавонед салом расонед.
дӯстон, хоҳиш мекунам ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро пабразки бизанед ва дар канали мо подписатсия кунед, чунки ҳамрӯза шумо иншоалло ки яъне ки аз нархи навои мошинҳо бохабар мешавед. Марҳамат, последни модели Астради 2008 сол, мотори объём 1.6, коробкаш механикаи. Мошин гуфтаги состоянияш бениҳоят тоза. Краскаш серебрисный. Хоб 4 диска балон пачка, пробегаш кам гаштагӣ аст, бензини холиқадӣ. Мотори коробка ходовой соз, нархша 72000 сомонаш мега. Дар Душанбе 72000 сомонӣ нархи ҳамин мошина мега. Дӯстон надед. Дар рақамҳои 200 08 72 08 қади муроҷиат кунед, маълумоти аниқтари Астрадиро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дигари эълоно Астради Хачибек 1999 сол, мотори объём 1.6, коробкаш механикаи. Судишварияш газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Мисли ҳар вақта газу бензин ишам кор мекард. дӯстони азиз, хоб 4 балони пачка, кузовуш тоза, дата гулуште дошта будааст. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Пешина, Қурғонтепа. нархша 50000 сомонаш мега. дӯстони азиз, нархҳои имрӯза яъне ки дӯстон, мошинҳои имрӯза ба нархҳои арзонда ҳастанд ё ки не, ҳатман дар таи комментария бинависен ё ки моро баҳогузорӣ кунед. мақсад ки дӯстони азиз, чанд қадр ки лайку комменти шумо бисёр шавад, ҳамо қадар мода мотиватсияи хуб мешавад ки ҳаракат мекунем боз наворҳои нав барои шумо пешкаш кунем. Инак дӯстони азиз, 19 дигари эълони мо Астради Хачибек 1999 сол, мотори объём 1.6 мебошад, коробкаш механикаи, бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. краскаш серебрисный, коробкаш механик, салоншам тоза будааст. марҳамат дӯстон, бо диққат тамошо кунед. нархша 47000 сомонаш мега. мошина биё аз пеш бимин мақулоткашӣ савдо мешавад дар назди мошин. дар рақамҳои 901 51 10 50 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари Астрадиро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дар комментария ё ки арзон теҷи ба пеш менависен ё ки офарин бинависен, хулоса 1 2 3 абв любой ки мақсад ки мехоҳем бинависен. инак охирон эълон, дӯстони азиз, Астради седан астаи солиш 1999 сол мебошад. мотори объём 1.6, коробкаш механикаи, бензин плюс газ кор мекунад. қарор дорад дар Душанбе. нархша 40000 сомонаш мега. ина дӯстон, мақсад ки ба шуморо Астради тоза ёфтем бо нархи дастрас арзон. дар рақамҳои 918 17 30 13 қади ҳатман муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, воқеӣ сарбаланду хомабо бошед. раҳмат барои дастгиритон. лайкҳоро фаромӯш накунед. нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар ватсаи мо роя кунед. худованд нигоҳбон бошад. хайр дӯстон.